Салому алейкум, дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошинбозор Тҷ. Инак, бо дархости зиёди шумоён, дӯстон, имрӯз омадем ба ҷои фурӯши лабоҳо, то ин ки аз нарху навои лабоҳо бохабар бошитон. Мана, ҳозир лабоҳои вагонӣ, гаштагӣ, ҳамааш дар ҳамин ҷо зиёд. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои лабоҳо ба шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, худро эҳтиёт кунед. Дӯстони азиз, мана мошин навбати мо, Лабо, соли барориш 2014, мошин вагон мебошад. Мана ин намуди берунаи мошин, дӯстон, мана намуди берунаи мошин. Мана ин қафош мехе ферма кида, берзин кашта мондагӣ, ҷои боркашонише. Мана, мани ҳолаташ, дӯстон, чӣ хеле ки дидисодед, ҳолати ҷои боркашонии мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон, дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 110 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, ҳолаташ бисёр хуб. Нархи мошин 58 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 629 79 34, 92 37 80 46. Лабо, соли барориш 2008, мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, мана, ман ин ҷои боркашониш. Газел мегирам, имрӯз якта буд, фурӯхтам. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 121 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, дӯстон, мана. Нархаш чанд? Намедонам. 48. Нархи мошин 48 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 978 57 57, 92 788 94 66. Лабо, соли барориш 2008. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, мана, мани намуд аз қафои мошин. Инҷа ҷои боркашониш. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон Телефон кардам, ин пуштагида телефонаш. Коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад. Ҳозир пробегишам Не, пуштаги гуфта, уста. 64 ҳазор километр пробег. Агар Ин санҷиши техникӣ яксолина дорад, дӯстони азиз. Не, не, не. Нархи мошин 50 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 608 25 74. Лабо, соли барориш 2006. Мани намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, мана, мани ин ҷои боркашониш. Мани намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, магнитофон дорад, коробкаш механик. 50 ҳазор савдо мешавад. Пробегаш 58 ҳазор километр. Як кило гаштагими ё оригинал? А пробегош мана оригинал будааст, 58 ҳазор гаштагӣ. Нархаш чанд? 50 ҳазор. Нархи мошин 50 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 955 53 71 92 839 36 39. Мошин навбати мо Лабо, соли барориш 2013. Мошин вагон мебошад. Чисто вагонни, крашини не. Якта мойка кида бурордаги мо тамом. Крашини набудад, якта мойка кида буромадаги, мана ин ҷои боркашониш, мана. Рост истодод мана. Уникалисаш рост истодод. Вагонни ҳам фрондаги. Вагони ҳам Сали фрондаги. вагонда 48 ба надоди 52 пурсид. Сари вагон ба 48 000 сомон ба надодаги будиянд. Техасмота 4 баллонаш нав, ягон айбаш нест. Як кури гаштаги нест. 4 баллонаш нав. Техасмотраш нав, як сол надорад. Ҳамаш 100%. Ин дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, мотораш расой, Як круг гаштагиш нест. Пробегаш 99 000 километр. Мана оригинал Мотор пробеги оригинал. инжектор. Мотораш инжектор, Инжектор мотор. родной буда. 2013. Нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 757 17 77 92 717 85 10. Ин чанд савдо шуд? Ягон кас савдо кард? 48 тон вагон ба надодем, инҷо 48 дюйма надодем. 48 сари вагон ба надодагӣ, инҷо 48 500 ба надодагӣ. Лабо, соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, мана. Балоношам ҳолатош хуб. Ман ин ҷои боркашониш. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 301 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, мана. Чанд пул гуфтосид ако? Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 602 64 46. Лабо, соли барориш 2009. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Мана. Ман ин ҷои боркашониш, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. 89 000 километр пробег. Оригинал пробегош. Ман ин ҳолати салони мошин, мана. Чанд пул? Нархи мошин 52 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 960 25 26 92 791 08 00. Лабо, соли барориш 2011. Вагона, мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз, мана. Ман ин қафош нархи ферма кидаги, мана ферма. Ин ҳол заводской, ҳа? Заводской будааст ини худа. Раскладушка ғундошта мешавад, кушода мешавад. Ман ин ҷои боркашониш, мана. Дӯстони азиз, ҳолати ҷои боркашонии мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 415 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин мана. Нархаш чанд пул ако? 53 000. Телефонтон чанд? 92 82. Нархи мошин 53 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 802 82 22. 82 22. Ҳолаташ бисёр хуб мана. Лабо соли барориш 2002. Мошин гаштагӣ. Ин ҷо гаштагӣ ако? Қиссақӯз ба гаштагӣ. Аз мошини қиссақӯз. Ман ин намуди берунаи мошин мана. Ман ин ҷои боркашониш, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электро, CD плеер, коробкаш механик, пробегаш 2300, бисос як круг гаштагӣ. Инҷа ҳолати салони мошин. Чанд пул бисосед? Нархи мошин 30 000 сомон бо савдо мешавад. Савдо шуд мегонта? Нарх кад мегонта? Чанд кад? 25 кад надодия. Телефонтон чанд ко? 92 625 05 06. Телефон барои маълумот 92 625 05 06.